салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. хуш омаден ҳама каса ба канали мо. имрӯз ман рафта ва гирифтам, инам хали штатив гирифтам. хостум ки қадди шумо распаковкаш кунем. хела буд ки ман мехостум ки ҳамин штатив гирам. як бор заказ кардагӣ будам. заказ ман овардана як ҳамо чизе ки дурунаш бигем, як ҳами чӣ мегӯянд, онам ҷои телефон монакш якта ҳами предметаш бигем да дуруни упаковка набуд. через Wildberries заказ кардагӣ будам. баъд икара накардам заказ, рафтам ай магазин харидам. ай магазин рафтам гирифтам. кати кӯдако як ҷоя рафтем, як магазине тамошо кардем. ҳами хеле гирифтам. инам хеле вайша отдельно мефурӯхтанд. дар оҷа чанд намуд буд бигем, калта, дароз, чӣ хеле ки ҳаст ҳамо хелаш буд. дар ин дурун ҳам ҷои телефон монак дорад, дар ҳамо предметош, дар лампа, дар упаковкаи лампаш ҷои телефон монакая ва яй розеткаи ҳамо лампа хичай чанд намуд цвето мешавад. ҳозир ҳамаша соз карда бо нишон метиҳам ки чӣ хелияй, чанд қаҳаи чанд сум гирифтам ва чанд сум аз ютуб кор мекунам. кор кардам то ҳамин рӯза. ҳамаша гап мезанам дӯстони азиз. дар инҷа додарам соз кардисташа. хоса дӯстони азиз, инам хали штатив гирифтам. баландиш 2 метр 20 сантиметр. худам гуфтам ки баландша битен. анами вайша отдельно гирифтам, бигем палкаша, лампаша отдельно гирифтам. ё аҳамият надодам анами ҷакшка макак трешинеу ҳами ранги лампа рафтагия ё ки даму раҳ оварданда худам кардам. лекин лампаш 3 моҳ гарантия дора. вайш палкаш бигем 2 ҳафта гарантия дора. додарам созш кард. инам хе вайо дора, лампочкаҳо дора. мақсад чанд намуда чӣ хеле ки дар телефон туғри мегираву видео хушрӯ меоя. ҷа бигем рӯшан, айҷа паст, ҳар хела. инам хали вайо дора. хоса истифода мебарем ки ҳамаи ин меҳнатҳо, ҳамаи ин расходҳо баҳри шумояд. дӯстони азиз, кӯшиш мекунам ки видеоҳои качественни хушрӯ барои шумо пешкаш кунам. дар влоги навори охиронги партофтагим якта подписчик навистагӣ буд ки апа видеотон хира видеотон навортон хира. бовар кунед дӯстони азиз, бениҳоят зиқ шидам. гуфтам ки мерам, намешавад. мерам якта штатив мегирам, штоби наворо рӯшани хушрӯ биёя. меҳнат мекунем дӯстони азиз. хулоса меҳнат карда рафта анамия ма харидам. кати кӯдако аз ютуб ман ҳоли ягон пул нагирифтам. кор кардам, аз $100 зиёд кор кардам, лекин ҳоли нагирифтам. аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки дар ҳаққи ман дуо кунем ки ҳамон коди ман омада расава. ин 3 моҳе ки мақсад ман меҳнат карда иқа видео карда ба ин кӯдакои майда азоб кашидам. мақсад амо пули меҳнати ҳалол ман ба дастам бигирам. ҳамин хеле интизор шуда ҳар рӯз шиштам ки хати мо кай мебиёя. дӯстони азиз, раҳмати калон барои дастгиритон. кадоме подписатсия кардагӣ нест дар канали мо, ҳатман подписатсия кунед дӯстони азиза. лайкҳоро ҳамеша зер кунед ки аз наворҳои мо дигарон низ бохабар бошанд. иншоаллоҳ пагоҳ видеоро давом медиҳем. намехоҳам ҷада хистам. соат 4.
хулоса чӣ мекунам, мазикам камагами ҳечим нафурдистаю. Як стакан чой, якта булочка бо ягон читилим бо каша мегирам, мехӯрам. Ба ҳами сарш мекунам ака розагира иншаллоҳ. ҳеҷа бор ба шумоям тавсия метим ки бениҳоят моҳи бузургай, моҳи раҷабам, савобаш бениҳоят калонай. худованд шуморам қувват битияю рӯза бигиред. дӯстони азиз, ба ман иштиёи таом. дӯстони азиз, дамо соат 10 кам 6 ман рӯзама гирифтам, бугӯем қуръон ман хондам. барои чӣ ба навор гирифтаистам? Барое ки шумо низ кадоме ки мақсад тамошо мекунад ва мақсад чихе бугӯм медона ва мақсад мебина, бо шавқ пайдо мекуна, мехеза урам қуръон мехона, урам намоз мехона. ҳаракати ма барои ҳамия ки ягон савоб аз ҷониби шуморам ба мо бирасад. ҳатман тавсия метим ки дар ин моҳи бузург ҳатман рӯза бигирен. дар ин моҳи раҷаб ма ба ёд дорум духтарак будем, мақсад мактаб мехондем. мегуфтанд ки як рӯзе ки дар моҳи раҷаб рӯза мегирӣ, як чанд мақсад ҳазор сола савоба мегирӣ. ҳамихел шавқ қатъи рӯза мегирифтем ки иққа савобуш калон буда гуфта мо мегирифтем. дар мо вақтое ки оли шавҳар накарда будам, мо мегирифтем духтараку, мақсад апа хоҳаром ҷиянон дар хона духтаru калон бисёр будем. ҳама вақт рӯза мегирифтем дар моҳи раҷаб. барои ҳамиқа аз ана ҳамон рӯзҳо ёд оварда, иншааллоҳ ки акаҳози соҳиби фарзандем. қазоиҳо бисёр аст. албатта дар вақти мақсад мешавад ки вазбинӣ натонистем рӯза гирифта, дар вақти ҳомилагӣ, мақсад дар вақти таваллудкунӣ натонистем гирифта. анамин рӯзҳои бузург истифода бурда ҳамаи қарзҳоро ба ҷо меорем. намихай дӯстони азиз, иншоаллоҳ бо ҳози бомдод ман мехонам аз субҳи содиқ бо ягон чӣ ба навор гирифта баҳри шумо пешкаш менамоям. дар инҷа ман рафтам магазин. хулоса ай магазин омадам. инам хали фотима дар якта памперс гирифтам. дар инҷа чанд намуд сироп гирифтам. шуна сиропҳо, якта кефир гирифтам, якта нахали сгушонка гирифтам. просто дар инҷа якта мяккий упаковка шир. баъдан гирифтам инам хали барои кӯдакҳора, якта инам хали кими губка гирифтам, инам хали банан гирифтам, якта соки 2 литрашон гирифтам, инам хали сев гирифтам, кати нок. баъд севи самаренка гирифтам бо барои кӯдакҳора. хали қанди молочник оварда будам, кушро хӯрдам. баъд инаи абадоке ки гуфта будам, пирсидам, рафтам ҳамон магазин харид кунем, пирсидам, додан ма. хулоса рӯзао дуруст кардагим. ба якта инаи хали фартук гирифтам. ҳоли ҳуйкада бо нишон метимтона. хулоса инами буд хариди имрӯзаи мо. дӯстони азиз, фартука пакетш бовардам. акози ҳуйкада мебинем.
من به فرقی کار کردن نمیتونم روز دیگر میفوتی مرا بینی ایس بی بچم ایس کستا دورکش محکوب بود کستا نداشته های به هر حال میشه و برای همین پسو داشتم برای پیش کرده بی نماز نشدم اینم خالی بوده 77 روبل اقده 77 روبل همین خواهد چیزید میتیم در فیکس پرایس گرفتم 77 روبل دلچه گیرد کردم اینم خالی و توپ ما در نماز شام شد من شام خواندم افطار میکنم که رمضانی بدم که افطار میکنیم هوامون آور بود برای همین خطا همه چی خاطر ایستادم کمک اوقات کشیدم چه خیلی رنگ اشتباه ندارم که چه خیلی افطار میکنم که کودک دودگیم که فیرم خماندم که کمک میریزم افطار من میکنم هم خمانده شدم سلا بشدگیم خیلی بای خداونده که روزه های گرفتم اونا به درگاهش قبول بگردانه که چی گناهی که دارم ای خدا جانه که خودت ببخش مانه خداونده که طاعت عبادت ها مانه به درگاهش قبول بگردانه دوستانی عزیز از این دنیا فقط همی روزه و نماز میبریم کوشش میکنم که تا رمضان برآمدن روزه بگیرم